бозам салом мерасонам ба бинандаи азизи радиои озодӣ, онҳое ки доим хабару гузоришҳои радиои озодӣ пайгирӣ мекунанд ва пайваста хабарҳои муҳимро аз мо ва яъне аз радиои озодӣ мешунаванд. Хуб, ҳоло соат бо вақти Прага расо 10 аст, бо вақти Душанбе расо 1 ва ҳамаи шуморо расо баъд аз 3 соати дигар дар пахши мустақими барномаи хабарии радиои озодӣ мунтазир ҳастам ва ҳоло чун пештара кӯшиш мекунам ки сархати хабарҳои муҳими хабару гузоришҳоро барои шумо бигӯям ва тавре шумо ҳам медонед баъзе аз ин хабару гузоришҳоро мо баъдан дар барномаи хабарӣ ҷой хоҳем дод. Ва ҳоло ман мехоҳам бо як хабаре шурӯъ кунам ки тавре ҳамкорони мо хабар пайдо карданд дар Русия 3 нафарро дар робита ба қатли Саёд Сафархоҷаеви 26 сола сокини вилояти Хатлон боздошт карданд. Тавре шумо огоҳ ҳастед, ҳанӯз 2 моҳи пеш мо хабар дода будем ки ин ҷавон дар сари баҳси $250 аз сӯи ҳам нояҳояш кушта шуданд ва гуфта мешавад ки як нафари онҳо мустақиман дар қатли Саёд гунаҳгор аст ва ҷустуҷӯи муттаҳамони қатли Саёд дар Русия муддати 2 моҳ идома дошт ва тафсилотро шумо метавонед дар барнома баъд аз 3 соати дигар бифаҳмед. Ва бозам идома медиҳем дар робита ба хабари он ки дар Душанбе ҳамоиши байналмилалии об бо ширкати намояндагони баландмақоми 100 кишвари ҷаҳон идома дорад ва дирӯз аллакай раҳбарони баъзе аз кишварҳо аз ҷумла президенти Тоҷикистон назари худро дар робита ба мушкилоти марбут ба об гуфтанд. Аз ҷумла Эмомалӣ Раҳмон ба он таваҷҷӯҳ кард ки агар захираҳои нодири кӯли баландкӯҳи Сарез ки 17 километри кубиро дар бар мегирад ба таври оқилона истифода шавад, имкони таъмини дарозмуддату устувории аҳолии минтақа бо оби босифати нӯшокӣ фароҳам мегардад. ҳоло ҳамкорони мо дар кохи Сомон ҳастанд ва кӯшиш мекунанд нуқоти муҳими ҷаласаи имрӯзаро то барномаи хабарӣ дар ихтиёри мову шумо гузоранд. Ду паллаи як тарозу. муҷрати меҳнатӣ дар баробари бартариҳои молӣ аллакай ба хонаводаҳои тоҷик паёмадҳои манфии худро расондааст. пажӯҳишҳо собит карданд ки ин раванд аз ҷумла ба бад шудани ҳолатҳои равонии фарзандон таъсир гузоштааст ва оё метавон ин кӯдаконро ҳимоят кард. дар Тоҷикистон талош доранд бо роҳандозии як тарҳи махсус дасти садҳо кӯдакони дур аз волидайни муҳоҷирро бигиранд. тафсилотро шумо метавонед дар барномаи хабарӣ дар як гузориши вижа бубинед. гузориши ҳам дорем дар бораи интихоботи пешорӯи президентӣ ва парлумонӣ дар Туркия ки як имтиҳони ҷиддӣ барои ҳукмронии Эрдоғон ва ҳизби ӯ бо номи Адолат ва рушд аст. аксарият шубҳа доранд ки Эрдоғон қудрат хоҳад дошт ки дар даври аввал беш аз нисфи овозҳоро ба даст орад. ҳамчунин суол зиёд аст ки оё ҳизби ӯ метавонад беш аз 50% курсиҳои парлумониро ишғол намояд. бейсболи амрикоӣ дар майдонҳои тоҷикӣ. 10 навраси тоҷик бо мусоидати сафорати амрико нозикҳои ин бозиро меомӯзанд. баъзе аз онҳо аллакай орзуи ширкат дар қуввозмоиҳои ҷиддиро мекунанд. ва ҳамчунин аз амале бароятон хоҳем гуфт ки ба як ҷузъи зиндагии мардум ва асосан насли нав табдил ёфтааст. акнун кам касеро ҳолатҳое дар ҳайрат мегузоранд ки ба вақти ҳодисаи фавқулодаи одамон на дар фикри кӯмак балки дарҳол саросимавор телефонро рӯшан мекунанд ва селфи мегиранд. имрӯз рӯзи махсуси селфи аст ва ин мавзӯъро ҳамроҳ бо шумо таҳлил мекунем ва аз зовияи Тоҷикистон мебинем ки дар Тоҷикистон то кунун 2 мавриди фавти наврасон ба ҳангоми гирифтани селфи сабт шудааст, аммо то ҳанӯз нафарони зиёде ҳастанд ки дар ҷои хатарнок кӯшиш мекунанд худро акс бигиранд ва ҳатто дар бозорҳои кишвар ҳам дастгоҳҳои махсуси селфигириро ба фурӯш гузоштаанд ва ҳамкорони мо ин мавзӯъро дунбол доранд ва талош мекунанд то барномаи хабарӣ як гузориши вижаро дар ин замина барои шумо пешниҳод дошта бошанд ва дар ин баробар хабару гузоришҳои зиёди дигарро низ онҳо ҷустуҷӯ мекунанд то ин ки мо шуморо дар ҷараён бигзоранд ва барномаи хабарии мо ки ҳамагӣ баъд аз 3 соати дигар тақдими шумо мешавад фарогири хабару гузоришҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳон аст ва моро метавонед дар пахши мустақими озодӣ видео ки канали махсуси мо дар YouTube аст тамошо кунед ва ҳамзамон дар сомонаи мо www.ozodi.org.